форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар гузориши нави худ ки рӯзи 19 октябр ба нашр расонд 140 кишвари дунёро аз нигоҳи густариши ришвахорӣ радабандӣ кардааст. Дар гузориш созмон ба ҳар кишвар аз 0 то 100 хол додааст. Тоҷикистон дар ин радда 21 хол гирифта дар шафати Конго ва Камбоҷа қарор гирифтааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло бо мо дар студия аст ва тафсилотро аз ӯ мепурсем. Абдулло салом, нахуст бигӯ ки 21 холи Тоҷикистон дар ин рейтинг чӣ маъно дорад? Яъне мизони фасод дар қиёс бо дигар кишварҳо баланд аст? салом Шаҳло. Форуми ҷаҳонии иқтисодӣ тавре худат ҳам ишора кардӣ, сатҳи ришватхориро дар 140 кишвари ҷаҳон баҳо додааст. Кишваре ки 100 хол дорад аз фасод орӣ аст. Кишварҳое ки 0 доранд ва ё рақами ба он наздик сахт фасодзада ҳастанд. Тоҷикистон 21 хол гирифт ва аз рӯи мизони фасод поёнтар аз Зимбабве дар канори кишвари африқоии Конго аст. Аз нигоҳи ришватхорӣ каме бештар аз 10 кишвар аз Тоҷикистон қафо меистанд. Бинобар арзёбии ин созмон танҳо кишварҳое мисли Сомалӣ ва Афғонистон мизони бештар аз фасодро дар Тоҷикистон доранд. Аммо Абдулло, ин созмон аз рӯи кадом нишондиҳандаҳо сатҳи ришватхориро дар Тоҷикистон муайян кардааст ва то куҷо он мунсифона аст? Шаҳло, форуми ҷаҳонии иқтисодӣ бо такя бо усулҳои созмони Transparency International ё шаффофияти байналмилал, созмоне ки ришватхориро дар кишварҳои ҷаҳон чен мекунад, сатҳи онро муайян кардааст. Аслан ин радабандӣ бар асоси назарпурсии сокинони Тоҷикистон таҳия мешавад. Аммо бархе аз коршиносон дар Тоҷикистон мегӯянд меъёрҳои ин созмонҳо мунсифона нест ва урфу одат ва фарҳанги миллии тоҷиконро ба инобат намегирад. Барои мисол, Али Акбар Абдуллоев, мудири Маркази ҷумҳуриявии тарғиби маърифати зидди коррупсионӣ мегӯяд, масъулони Transparency International пешниҳодҳоеро ба мисли биёед як пиёла чой нӯшем ё ишораи мо дар хидмат ҳастемро коррупсия эътироф мекунанд. Ба таъкиди Али Акбар Абдуллоев, бинобар урфу одат ва фарҳанги тоҷикӣ, мансабдорон гоҳе аз рӯи эҳтиром кори ин ё он нафарро ҳал мекунанд ки хилофи қонун нест. Аммо масъулони созмони Transparency International инро ҳам чун нишонаи аз тамаҷҷӯӣ ва ё коррупсия эътироф мекунанд. Ба гуфтаи ин ҳамсӯҳбати мо, масъулони Transparency International аз Тоҷикистон талаб карданд ки пешниҳоди як пиёла чойро шакле аз зуҳуроти коррупсия эътироф кунанд. Аммо Абдуллоев мегӯяд, Тоҷикистон ба ҳеҷ ваҷҳ ба ин намеравад, чун агар ин қабил муроотҳои оддӣ ва рӯзмарра ҷиноят эътироф шавад, аксарияти мардум паси панҷара хоҳанд рафт. фаҳмо Абдулло ва сипос барои дар хидмати мо буданд. Аммо ман бинандаи азиз танҳо аминро ёдовар мешавам ки тибқи гуфтаи мақомоти оҷонсии зидди фасоди Тоҷикистон, имсол сегонаи ниҳодҳои фасодзада дар кишвар аз бахшҳои тандурустӣ, идораи замин ва маориф иборат аст. Тақсимбандие ки доимо баҳсҳоро ба дунбол дорад ва мунтақидон мегӯянд оҷонсии зидди коррупсия фасодро бештар дар байни муалlimу табибон меҷӯяд.